Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе омадем ба молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне Калхозобод, панҷшанбе бозори Узун. Наворо сар мекунем аз гови гусаладори савдошудагӣ, гови сиёҳала, қати буқачаш. Анаи буқачашай савдошудагиай ози. Анаи буқачашай. Буқачашам соз, хеле калон шудагиай. Мол бо буқа омадай. Харидеста Исусу. Тори бачашам дига ҷо. 24000 сомони савдо шудагиай. Батпусчикай азиз, қати буқачаш. Дар молбозори Калхозобод, панҷшанбе бозор. Бародаро, шумо бошад яктаи лайка монда навора пурра то охирша тамошо кунед. Иншаллоҳ ҳамаи намуди молора навор мекунем. Дар комментарий ҳатман ягон чи нависену лайкора фаромӯш накунед. Мо рафтем, иншаллоҳ ҳамаи намуди молора навор мекунем. Навора давом метем. Боз якта гови гусаладори сиёҳала. Гусалаш хеле бурала будааст. Гусалаш модаира. Саҳари бега 10 литр шир. 23000 сомонӣ нархаш муомила дора. 18000 сомонӣ бозор кардаистай. Ами гова қати гусалаш 18000 сомонӣ. Ҳозирашта надодааст неки. Бардоро гови гусаладори шведӣ, қати ғуноҷинчаш. Гусалаш ғуноҷинча. Моли онаи бародаро. Петерга салом қабул кунед. Хоб, и гов бошад саҳар бега 10 литр шир доштааст. Нархаш 23000 сомонӣ. 23000 сомонӣ муомила дора. 18000 сомонӣ бозор кардаистай мегӯям. 18000 сомонӣ. Гайкора бизанем. Гусалаш ғуноҷинча. 10 литр шир саҳару бега. Савдо шудеста гови гусаладори Карпат, қати ғуноҷинчашай. Шумози мебинем бо. Гусалаш мода будааст мана. 19000 сомон ҷои пулгириш соҳибаш мега. Харидор бошад 18400 сомонӣ кардаиста. Стуқанчаи гамон ака? Саҳар бега 10 та шир дора. Ира харида фурӯшо 18400 кардаиста. 18400. Ана. Гусалаш ғуноҷинча. Бародаро, якта гови гусаладори шведӣ тоза ёфтем. Қати наи гусалачаи динозаврча. Ира буқа будааст. Буқачаш беҳад базеб. Шира фақат ҳамин мехӯрдаанд. Ҳамин 1 грамм наҷӯшидем мега. Нархаш 38000 сомонӣ муомила дора. Ширша фақат ҳамин мехӯрдааст. 100%. Хоб, бозор чанд кад ака? Бозор чӣ кад бозор? Ай 28 то 30000 нарх кардаистам мега. Ҳозирашта додагӣ нест. Моли не бародара ози номероша мепурсем. Каседа маъқулай мана иншаллоҳ анаи буқача калон шава. Беҳад буқачаи зур мешава. Хоб, рақами телефона бугу ака. 904 34 20 42. Адрес? Калхозобод, а? Калхозобод худуш. Рақамора гуфтем. Хоб, ай 28 то 30000 бозор нарх кардаистай. Моли минаи бародар. Марҳамат, касе харидорай марамат кунед. Батушка азиз, гови Карпати буғуз, буқа рафтагӣ. 2 мошид мега буқа мондагӣ мона. Якак гирифтай нагирифтай усуниш номаълум. Нархаш 18000 сомонӣ. Боз ҳам муомила дорад. Бозор чӣ кад ака? 16500 сомонӣ бозор кардаистай. ҳозирашта додагӣ нест. Касе мол кунай иншаллоҳ моли бақуввати созай. Сини солшам ёшай, моли ёш, не маълум ак
گفتن حجت نیست. ای رنگ برش معلوم ای گفت 16,000 سومانی بزرگ کرده است دودگی نیست. برادرها گوی گوساله‌دار شویدی یوش سودا شدگی ای چند سودا شدی؟ 2500 گفت زور شدگیان нархи зур шудага ба фикри ма бо фикротона нависа ин нархта дақиқ харибиё ма хеле гова надидам даи нарх 20500 сомони савдо шудага гусалаш хуножинча ширш мумкин камтар бошад неке ҳарудаш соза гусалаш соза ин солимай маълумай гоб зур бошад диимзо ягани якимзо моро шохошон тестар дароз меша барои ҳамин и пародара шведи тозаи германский нестаю ба ҳар ҳол созаина тамошо кунед 20500 сомонӣ ба фикри ман ба нархиш арзанда бо фикротона нависем гусолаш хунвоҷича мода ана чочош ази полни макидагиай пурра гусолаш пурра макидааст савдо шид буқаи средний 49 сомонӣ савдо шид ози тарозу мебарем мега агар брава мерем 49 сомонӣ савдо шудааст наванги буқа 49 сомонӣ савдо шудагай то چلین سامانش دیگه دو 200 سوم پرفتش. 200 سوم بولو یا؟ نه. 200 سوم مینوسه. چند؟ 348 کیلو برام. 348 کیلو. 49 سامانی سودا شد. 200 سوم شو میپرته. 49 سامانی. 49 سامانی کیلو برکش. کارودای شوید. چند؟ 534 کیلو 49 سامانی. 49 сомонӣ килобаркаш. пеши буқача омадем. Пасушки азиз буқаи средни барои бастан ҳам мешад, барои чаронан сартоӣ ҳам мешад. Хоб нархиш 14000 мегам муомила дора. саҳари бар вақт мега 12000 ҳам кадай ҳозир ако 11000 пурсидеста мегам байни 11 ва 12 да хай карпача ана як таи дига буқача ҳамин буқачаи кабута 7600 сумда надодааст. چند کدی اولی؟ 72 7200 اوزی کدی است نه که 7800 در نداده میگه صاحبش. نه یک دیگه بقچه 10000 نرخش معامله داره. برادرش وضعیت خیلی گردنداری فشرده است. ای 8.5 تا 9000 بزرگ کرده است میگه. انا یک تا دیگه بخای میون دراز. ایرا چند گفتی اکا؟ 12 بازار چیکار؟ 11 اینی 12000 سومانی نرخش معامله داره. نه خودت نمیای اکا فقط مولا. ای 11 تا 11 اینیم اکو 12 اینیم گفت. ای باید کمتر هم کدگی ای برادر. بخواه نکی که هم در سستر میتونه که خریدش شروع میونش دراز پهمیشم سوزای
11.5 кадаи сар мега. Авай камтарам кадага. 10,000 гуноҷино барои молкунӣ. Ана. Бини сафед, гӯшт сафед. Хоб 10 ма? 10 сум муомила дора. Бозор чанд ка? Бозор 9,200 сум када бозор. Швед чопа. Ира чанд кадан? 8,000 мегам, 7,300, 7,400. 8,000 мега 7,300, 7,400 кардеса. Моли мунаи бародарай. Якта лайкора мемонем ба хотири ин бародарое ки дастгирӣ мекунам. Харидор боша номеро Гап зан ака. Номероро гап зан. 939 70 72 72. Харидоро боша бина дута гуноҷин. Бо аста биғарзайно. Ёфта метиябо. Хонада бо будааст. Харидоро боша марамад. Барои молкунӣ, барои гӯшт фар надора. Лабой вариантша ёфта метияб. Не, худут намеёй, фақат моло. Фақат моло. Хоб, пеши Тамом гап нест. Ина пеши гусало омадагем. Инҷа ҳамаш буқача будааст. 4 та. Онаи сур 5,000 гуфтена? 5,000 муомила. Чанд кад бозор? Ҳар душа 43. Мина дуташа, дута майдара. 4,300 сум када. Ина калона чанд када ка? 57 и калона када ка буқача. Ира чанд када? О. Ира чанд када майдара? 48. 4,800 када. Не, намеёй ака, ба ҳузур. О. Хушхорои 2 сола, фарбе. Хоб, 4,000 а? 4,000 муомила дора? 4,5. Бозор чанди кад ака? Бозор чанди кад? 4,000. 4,000 бозор када. Чанд кас хоҳиш кард ҳамин син сол шампурс 2 сола будааст. Шиша кайда мақсад. 4,000. Ана яктай дига хушхори калони фарбе. Ира чанд пул гуфти ака? 5,000. Чанд сола? Ай се гузаштагиан? Гуфтин. Байни 3 солаву 4 сола мега, нек аниқ намедорам мега. 5,000 муомила. Бозор чанд када ка? 5,000 бозор кадага надодааст. Ана яктай дига хушхори думбадори 3 сола. 5,000 нархиш муомила дора. Думбара бинед. Бозор ди чӣ қилdi буни? 4,5 4,600 бозор кадааст. 3 сола. Булар чи? Bunisi necha pul? Ino 4,300. Necha yashar bular? Shu, 3 sola ine. Nurshaqman. Nechidan so'rayapti keyin bular? Xo'p, nora 38 pursidaysiz. 3,700, 3,800 bozor pursidaysiz. Ino ham tay 3 sola budasiz.